салом алейкум бародарои азиз, созе хубет инҷе. Ина бо хоҳиши зиёди бародарое ки мисол дар шаҳри Санкт Петербург мерафтан корхонаи мо ёддоштиян ҳамун сиёалафи кардаги мора бо хоҳиши ҳамин бародаро ва бародари таксист бисёр илтимос кардам. ҳамин кора иншоалло ина сар додем. сиёалаф ина мешиносе, и алафа сиёалаф мегам, модел сиёалаф ҳам хеле овардагем аз худи дарраи Ромид. оз иншаалло ки акаи повур қати акаи нодири шефповури ҳамин корхонамонай акаи нодир қати резаш мекунем майдаву дег да медозем деги алови қати я сиёалаф ташкил мекунем. олева меган дар ҷои мо аки баъзе ҷоҳо да ина отала меган. ҷои шумо да чӣ меган? сиёалаф мегӯед бо олева мегӯем. баъзе ҷо да бо ина бо отала мегану ҳарчи меган. ози мо қати акаи ина майда реза мекунем. иншоалло бо рафти тайёркунишам навор мекунем, нишонтон метем. бародарои таксигири қашагир бародарое ки таксистои олуча такси сивсе бо атлас такси я маҳшар компания буда биёен бепулай мебиёи олева меваи баҳора мезани иншоалло ҳунбас кара меброи мери мо ина иншоалло майда кара реза мекунем қати акау дегда медозем бо даъватон мекунем вақт соатша мегӯем ки кай биёем. алло нигаҳбонтон майда реза мекунӣ майдаи бадам не камтар калонтар ки дирини дегда вай нашава ов нашава ин иноша дар ҷои мо мегӯянд. дар ҷои шумо чӣ мегӯянд? ҳаминша чӣ мегӯед? давай кунем бародаро ҳамата файрод мекунем куш аки бародарои азиз пештарак биёзуҷа аки бародарои азиз нигоҳ кунед саат ҳозир 14:36 насиб боша мо ирӯз ҳама чимона тайёр мекунем қойдавиу пага чоршанбе чандумай пага 17 меша пага 17 рӯзи чоршанбе насиб боша айми саҳар ина кадоме тамошо каресе таксисто маълимо студенто бародарое ки дар дохили душанбеин ё ин ки берун ай душанбе тамошо каресен ҳама каса пага марҳамат биёен авқоти баҳорира иншоалло мехрену як ҳафтаҳо мекунем меброен мерем бародарои азиз. гуфти ҳамун гапо ки дар россия кар дадум даётон ҳастай мардуми ғариб қати дар қуртобхонаи исмоил тоҷик дар питер кар дадем ку бародаро омадан бовар ки уҷа аҷоиб шиде ҳами байни 1 саат 2 саата дига тамом шуд наёфтем. мардум омад боқимондаша шурбо додем ба бринҷова додем ҳами хеле кардем. биёем бародаро мо ирӯзашда иншоалло ҳама ина оли беғарзи ин бо ҳаста уҷада бо хела резаш мекунем тайёр мекунему насиб кардаги боша ай саҳар медозем пага саҳар ай рӯзи чоршанбе ами саҳар то бегара успед кардаги омад хурд успед накардаги бехафагӣ барои ҳамин видеора диди хе музаву рӯза ки гуфти ҳамун гапо музаву рӯза такуну ҳаракат ки хе биё ина ман иншоалло ки ҳамаша худам реза мекунам. повур кору бориш бисёртар буд повура ай қафои авқотош дурроӣ кардем инҷа бародаро омада рафтесияд гуфтум ман худам реза мекунам буд мекунам. видеоро то охирша тамошо кунем иншоалло ки бегаҳда видеоро мепартом ай пага саҳар ҳама каса хезем биёем. алҳамдулилло борои мо мадраси чикрию сиёалаф роӣ караган ай худи дарраи Ромид бобоҷон 88 ана аки нигоҳ кози ман чӣ кор мекунам. видеоро то охирша тамошо кун мефаҳмем. сиёалафу чикриё омадан расидан ҳозир иншаалло майда кара реза мекунем як дегда медозем олева мекунем мардумда тақсим мекунем иншаалло. биё ина бача чикрида чикри тоза чикри Ромид чикри оварем иншаалло сиёалаф оварагем сиёалаф ҳозир сиёалафа нишонтем майда реза мекунем олеваи баҳорӣ бепул тақсим мекунем. кадом нафаре ки мебиё як коса оливара мезана мебро я дом мекуна мера тамошо кунед чикри неке фурӯшӣ ай чикри банчаш иними я банчаш иними 6 сомон чикри тоза Ромид ё шак чикри ай ҳозир талиш мезанем иншаалло баъд гуфтиё гапо мечашемш
تا مردک میزنم حنبس میکنیم تمام.